Ассалому алайкум, устоди азиз. Мехостем якду саволҳое, ки мо дорем, ба ҳамин саволҳо ҷавоби кӯтоҳ медодед. Чӣ шуд, ки шумо ба ҳамин роҳ рафтед? Роҳи меъморӣ. Аслаш халқи мо мегӯянд, ки роҳи ёфтан ин тақдир аст. Тақдир, тақдир, тақдиру бо замин тақдир ҳамин хел будааст, ки аз саршавии ҳамин ёшӣ завқ мебиёд, як корро мекунӣ, баъд дигар, дигар. Ман асли аввал сар карда будам баъди мактаб, республиканский художественный училище мегуфтанд дар шаҳри Душанбе. Аввал ба хондам, баъд аз вай баъд гузаштам донишгоҳи Худамобод, политехники, ба 3 сол тасмим гирифтам. Баъд аз инҷа равон кардан институти меъмории шаҳри Москав. Ҳамин хел хондан камтар дурмадароз шуду, лекин мегӯн, ҳозир ҳамин вақтҳо натарс, ки оҳиста рафсодӣ, тарс аз он ки бо шах шуда намонӣ. Барои ҳамин ман ҳамин кредом, ҳамин ки оҳиста оҳиста бошадам, рафтан дар кор. Худаш як чиза хоҳӣ, ҳамун нуқтае бинӣ, ҳамунҷа ба ҳар вақт мерасӣ, лекин нуқтае гум кунӣ, он вақт мушкилтар. Баробар меъморибам худи ҳамин хел. Шумо гуфтед, ки чӣ шуд, ки ҳамин вай ба омадӣ? Ҳамин соҳа ба, масалан. Албатт, соҳа ёшми, сол чанд қадар гузашта бошадми, агар ки фаҳмиш кара донӣ, ки ҳамин чиз барои ту аст, ин асос, асос аст. И ҳамин асоса албатта ёш вай ёшоба ман мефаҳмам, ки муаллим ҳавай ёфтан дар кор. Ҳар як меъмор бошадам, санъат чӣ хел аст? Санъат ҳар хела аст. Баробари ҳафт ранг мегӯянд ку, значит, мо ба биён ҳафта олиги шогирд аввал дидан дар кор, ҳавай кадом ранг аст ва чи кадом равия меравад. Барои ҳавай мо асоси ҳамон корра аввал шинондан. Нагуфтед, ки пойдевор агар каҷ бошад, баъд каҷ мерӣ. Ҳамин пойдеворро фаҳмондан дар кор, ки чӣ хел шуданаш дар кор, чунки соҳаи мана худатон медонед, худи медицина бори як меъмор гуфта қоқ меъмор не, дигар роҳ аст, яъне мана обтаъминкунӣ, конструксия, геология ва ҳоказа, ва ҳоказа. Ҳамин чиза оҳиста оҳиста ҳамин донишҷӯ фаҳмондан дар кор, ки лекин аз нуқтаи назари меъморӣ чӣ дахл дорад, ҳамон вақт оно назм меравад. Бисёре мебиён, мегӯянд, ки меъморӣ фақат расмкашӣ аст ё ки бинои зебаша додан дар кор, лекин инҷа бисёр паҳлӯ аст, ки асос ҳамин фаҳмондано дар кор, ки яъне всесторонне, яъне ҳаматарафа ва ихтисосӣ шавад. Яъне ки меъмор бояд фақат рассом набошад, меъмор шахсе бошад, ки ба тамоми системаҳое, ки шумо гуфтагӣ, бархурдор бошад. Устоди азиз, бисёр суханҳои хуб. Ман мехостам, ки аз давраи ҷавониятон як чанд сухане дар ёдтон бошад, ягон лаҳзое ҳаст, ки фаромӯшнашаванда аст, дар давраи донишҷӯӣ бошад. Ин хел фаромӯшнашаванда чизо бисёр мешуд. Яке аз ҳам беҳтарин, ки то имрӯз масалан. Яке аз он вай ки не, аввал як гапи гуфтагитона вай кунем. Барои чӣ санъати тасвирӣ дар меъморӣ лозим аст? Санъати тасвирӣ ё ки расмкашӣ ин дар ҳама ихтисосҳо ҳаст. Барои франсуза як нависандес гуфтааст, ки асри 19 ба бетон фарзандои худамоя расмкашӣ ба одат кунонем, ёд гиронем, баъди 10 сол Франсия аз ҳама бақуввати маркази санъат мешавад. Ҳамин хел карда, баъди 10 сол ҳамон гуфтагии корро ҳамин хел баромадааст. Яъне дар мусиқа чӣ хел слух дар кор бошад, дар расомӣ, дар меъморӣ ҳамин хел расм дар кор, яъне расм вай кашидан не, вай сохтан, сохтан. Ин як. Дуюма, шумо гуфтед, ки чӣ хеле, ҳар хел мешуд. Масалан, ман аз инҷа се курса тамом кардам, баъд шаҳри Москав рафтам. Унҷа рафтан дар кор буд институти меъморӣ. Еги ман мои гуфта рафтем, вай Московский авиационный институт будааст. Чертёжо худам катти, папкем катти рафтам бегонисари. Баъд унҷа пурсидам: «Товарищ, ту аз куҷо? Ман кадом институт?» Ман гуфтам: «Ман вай омадам». Меъморӣ ба нигоҳ мекунам, самолётҳо унҷа ба аваям дидааст, нақшаҳо инҷа ба малосе, ту дигар ҷо омадӣ. Барои авай кофтан баъд ҳама чиз ёфтан мегирӣ. Ҳамин хел. Лаҳзаҳои Фаробӣ бисёр ҳастанд. Вай асли номаш Мархӣ, а ман Маи барафтем. Аслан ҳолатҳое буданд, ки масалан аз касби пешакардаатон шумо пушаймон шуда бошед? Не, аз ҳеҷ ҳеҷ вақт пушаймон шудан дар кор не. Аз вай ибрат гирифтан дар кор. Барои чӣ шуд ҳамин хел? Барои вай мегӯянд, ки як қадам пеш, дута қафо, якта пеш, дута қафо. Устод, агар боли дигар ҷавон мешед, мактаби миёнаро хатм мекардед, боз ба ҳамин ихтисос мерафтед ё ки ба ихтисоси системаи муҳандисӣ бино меомадед? Не, ин хел савол бо ҷавоб додан мушкил аст. Ин мегӯяд, умр як бор мекард. Барои ин ё шӯхӣ савол досодед, боз дигар гуфта. Ин савол ба ҳар кас худаш фикр кунад. Ман не, чунки дигар хел ман худама намебинам. Ташаккур.